давоми хониши бадии романи вафо. боби 22. дар ҳаво чангу ғубори зарчатҳо паҳн мегашт, ки ин аз тағйирёбии фасл дарак медод. пахтазорони деҳаи ҷӯйбор, ки 15-20 рӯз пештар аз ин нилобӣ метофтанд, акнун дар зери офтоби сентябрӣ ба ранги зарчаю норанҷӣ тобиш медоданд. ғӯзаҳои беҳисоби ниҳолҳои пахта аз яксар шукуфта, саҳро ба назари кас мисли осмони пур аз ситора менамуд. дар ҳар ҷои пахтазорҳо гурӯҳ зану мардон қомат хам карда пахта мечиданд. дастони онҳо мокӯи бофанда бар ин беором аз як шохаи ниҳоли пахта ба шохаи дигари вай дароз шуда, ангуштони часпонашон косачаи ғӯзаҳои шукуфтаро аз пахтаи нуқравор холӣ мекарданд. чайлаи бригадаи Юнусбобо дар таги ҳамон беди калон буд, ки аз паҳлӯи росташ ҷӯи шохоб мегузашт. дар чайла намаду курпача партофта шуда, асбобу анҷомҳои рӯзгор низ муҳайё буданд. ҳар як колхозчӣ чизу чораи хуфтухоб ва хӯрокхӯриро ба ин ҷо оварда буд ва якчанд қадам дуртар аз чайла оташдони калон сохта шуда, дар он деги якпудӣ гузошта шуда буд. дар ин оташдон ҳар рӯз 3 маҳал оташ дар мегирифту барои як бригада колхозчиён хӯрок мепухтанд. хӯрок ки тайёр шуд, ошпаз Гулбибӣ занги худро зада, як ҳавли фарзандони худро ба сари дастархон даъват мекард. ба сари дастархони чайла ҷамъомадагон мисли аъзоёни як оила нони як танӯрро шикаста, оши як дегро бо шавқу ҳавас мехӯрданд ва бо як овоз ба пазандааш миннатдорӣ изҳор мекарданд. сардори ин оила Юнусбобо ҳар боре дар назди дастархон нишастан, камамон зиёд, хонаамон обод гардад гӯён, ба ҳар як аъзои заҳматкаши бригадаи худ бо чашми пурмеҳр ва дили пур аз ифтихор нигоҳ карда, барои меҳнати имрӯзаашон офарин мехонду ба хизматаш барака металабид. меҳнати баҳору тобистони дароз кардаамон зоя нарафт, гуфт Юнусбобо ба аъзоёни бригадаи худ дар яке аз рӯзҳои сар шудани пахтачинӣ ба сари дастархони хӯроки гаштирӯзӣ нишаста. пахтаро бинед, кӯдаке аз шири модар сершудагӣ бар ин ба воя расида беиллат шукуфта истодааст. акнун ҳамаи гап дар ин аст, ки ҳосилро сари вақт чида гирем. оҳ додарҷон, ба гап даромада гуфт Умри хола бо нуги қарсаш мижаҳои чанголуди худро пок карда. нахот ки ҳосили ба дасти худамон парваридаро дар вақташ начида монем. рӯз нарасад, шабҳо чӣ? ана олам гулистон, гапи маъқулро гуфтед, ҷавоб дод Юнусбобо, нони гармакаки нав аз танӯр канда овардаро ба назди худаш ва шариконаш шикаста монда. лекин аз рӯи ҳисоби ҳомакиамон пахта чунон бисёр, ки то аз ин сари пал ба он сари пал чида баромадани мо боз 2 баробар зиёд ғӯза шукуфта ва чидан маҳтал мемонад. худатон медонед, ки чидан як рӯз дер монад, пахта ҳамон қадар сифати худро гум мекунад. худаш ҳам ниҳолҳоятон 2 бригада одам мечидагӣ ҳосил кардааст. шарик илоҳи баракааш напарад, гуфт Раҳмончол, ки дар паҳлӯи Юнусбобо нишаста бо милкҳои бедандонаш як луқма нонро аз як лунҷаш ба лунҷи дигараш гирифта мехоҳид. аз ҳиммати давлатамон, ҳукуматамон, ҷавоб дод Юнусбобо. олам гулистон, худатон аз ман беҳтар медонед, агар ҳамин солу замонаи ҷанг дар вақти Оқподшоҳ мебуд, пахта он сӯ истад, мардум як тана монда аз гуруснагӣ қир мешуданд. ин гапатон ҳақ, боз илова кард Раҳмончол. дар як замоне ки диққати тамоми мамлакат ба ҷанг аст, боз ҳукуматамон
дар бобати ривоҷдиҳии кори деҳқонӣ ҳам ғамхориро фаромӯш намекунад. дар замони пеш дар хотирам ҳаст, солҳое ки ҳамин хел як ҷанги калон шуда буд, 3 моҳ нагузашта ба сари мардум балои каҳтию қиматӣ омада буд. дар ин деҳаҳо қариб одам намонда, заминҳои корам ба найзору гургхона мубаддал шуда буданд. ба болои сӯхта намакоб гуфтагӣ бар ин, боз подшоҳи золим андозҳои калон мебаст. аз мардуми бечора то куртаи охиринашро кашида мегирифтанд. замони ҳозираро бо ҳамон вақтҳо муқоиса кунед, рӯзу шаб бар ин фарқ дорад. хотирагӯҳиҳои раҳмончол хаёли амаи зебӣ биби Зайнабро ба хеле дуриҳо бурд. биби Зайнаб ба гуфтаҳои раҳмончол илова карда, бо садои маҳзун гуфт: рост гуфтед, падарҷон. додараки ман ҳам ҳамон солҳои қаҳтию қиматӣ ба Самарқанд рафта, аз ҳамон ҷо ба мардикорӣ гирифта шуда буд. бечора ҷигаракам дар шаҳрҳои бегона, дар мусофирию гуруснагӣ бедому дарак мурда рафт. як чиз ним чиз, 2 пул 3 пуламон набуд ки ба арвоҳаш фотиҳа хонанда як даҳан оши худоӣ диҳем. баъд аз ин суханони биби Зайнаб дар давра якчанд сония хомӯшӣ ҳукмрон гардид. 2-3 нафар пирамардон кампирон ба алами кӯҳнаи биби Зайнаб шарик шуда, як оҳ кашида монданд. хомӯширо ба чайла бо табақҳои ош даромада омадани ошпази бригада Гулбибӣ барҳам зад. вай 2 табақ шавлаи гарми буғаш баромада истодаро, ки дар қишоқ пухта шуда буд, ба пешгоҳи дастархон гузошта, бо хандаи хушҳолона гуфт: бохабар бошед, ҷону ҷигарони оча, боз ангуштони чевару часпони худро сӯзонида, аз кори пахтачинӣ баромада монда, аз ман домангир нашавед. ҳа бале, олам гулистон, гуфт Юнусбобо, гӯшти устухонҳои шавларо бо ангуштони ғафси худ реза карда. локин Гулбибӣ шавларо ҳам хеле бомаза пухтанд, мурда хӯрад, зинда мешавад. Гулбибӣ боз ба 2 табақи дигар шавла оварда ба Юнусбобо ҷавоб дод: 100 таъриф кунед ҳам, пухтани шавла куҷою пазондани ғундоштани пахта куҷо? росташро гӯям, дар гирди як дегу оташдон аз пагоҳ то бегоҳ овора шуда гаштани ман аз рӯи инсоф нест, бригадир. хуш хуш кани олам гулистон, боз чаро аз ин хизмат ихлосатон гашт? пурсид Юнусбобо, ангуштони равғаналуди худро пок карда. дар пеши назарам пахта шукуфта, аз косачаи ғӯза ғоз баромада, маро чин гӯён маътал бошаду, ман кафгир ба даст, аз пагоҳ то бегоҳӣ дуди оташдонро бо димоғ кашида шинам хуб аст. дарди кампир ғӯза кӯ? ҳазломез гап партофт Раҳмончол. ҳама хандиданд. ҳа набошад чӣ? боз ба пешхезӣ гуфт Гулбибӣ, ба тарафи Раҳмончол нигоҳ кард. худи шумо кӯ аз қаровулӣ орият карда, худатонро ба оғӯши пахтазор задед. магар орияти ман аз шумо дида камтар аст? ҳама дарду ҳасрататонро ба болои дастархон кашола карда омадед дия, ҳамсоя, пичингомез гуфт Умрихола. ҳамин рӯз ба худам фикру хаёлкунон аламам кард, очаи сафар. акои Раҳмон ба ҳамин сину сол рӯзе 40 килограммӣ пахта чинанду, ман наход ақаллан дар мобайни ошпазӣ 20-25 кило чида натавонам. метавонед, албатта, тасдиқ кард Юнусбобо, лекин шиками ин сиёҳчашмонро дар вақташ сер кардан ҳам кори осон нест, бибӣ. бибиатон садқа, бригадир, ман ҳам чӣ хел аз уҳдаи кори пахтачинӣ баромада тавонистани худамро як нишон диҳам, мегӯям. дар вақташ сер кардани шиками инҳо бошад, майлаш, вай ҳам ба гардани ман. дар ҳамин вақт аз беруни чайла гапзанон омадани Раис Ако Олим
котиби ташкилоти ҳизбӣ Одил Саркор шунида шуд. онҳо ба даромади чайла омада ҳарду қариб баробар гуфтанд: ин қадар бӯи дилкаш аз куҷо меояд гӯем бӯи оши бибӣ будааст. аз паси онҳо дусе қадам сонитар Мамараҷаб ва Зебӣ ҳам расида омаданд. эҳе, ана олам гулистон, марҳамат гӯён Юнусбобо ва баробари ӯ дигарон аз ҷӯяшон хестанд. Юнусбобо илова кард: модараруси ҳардуямон ҳам домодони худро дӯст медоштанд. ба болои ош омадед. раис ва котиби ташкилоти ҳизбӣ бо ҳама як ҳолпурсӣ карда аз давраи колхозчиён ҷой гирифтанд. Зебӣ ва Мамараҷаб ҳам аз поёнтари дастархон нишастанд. корҳо чӣ хел Юнусбобо? Ба Юнусбобо рӯ овард раис Акои Олим. имрӯз аз дирӯза беҳтар раис, ҷавоб дод Юнусбобо. навомадагонро ба таомхӯрӣ даъват карда, ҳамин тавр бошад ҳам нисбат ба пахтаи пеш шукуфта истода баробар расидагӣ карда натавониста истодаем. барои ҳамин як фикр дорем, ки агар гӯем эҳтимол ба шумо маъқул афтад. хуш кани шунавем, саволомез нигоҳ карда гуфт Одил Саркор, ки ҳар замон бо ангуштони дасти чапаш мӯйлабашро пок мекард. ҳозир обу ҳаво айни муддао. ба баён кардани фикри худ сар кард Юнусбобо. ҳамин шабу рӯзҳо маҳтоб ҳам шир барин. чӣ мегӯед, ки чидани пахтаро шабона ҳам давом диҳем? раису котиби ташкилоти ҳизбӣ баробари шунидани ин сухан Юнусбобо бо ҳамдигар саволомез чашм партофтанд. баъд Одил Саркор ба ҳозирон муроҷиат карда пурсид: кани ба ин фикри бобо шумоён чӣ мегӯедон? аз ҳама аввал Норбобо ба гап даромад: агар аз ман пурсед, фикри бригадир фикри маъқул. давоми сухани Норбоборо ҷурабои кулутариш, ки то ҳоло хомӯш менишаст, гирифта гуфт: агар пахтаи пухтаро як рӯз начида монем, ғоз кашида еми боду хок шуда меравад. Саркор: оё шабу рӯз кор кардан ба мардум вазнинӣ намекунад? савол дод Акои Олим. ба мо гӯед, аз шабу рӯз кор кардан дида ҳосилро дар вақташ нағун дошта нобуд кардан гуноҳи азимтар мешавад, ҷавоб дод Умри хола, дасти равғанулуди худро ба як кунҷи дастархон пок карда. шабона чидан кори бад не, албатта, вале боз намии пахта зиёд нашавад, пурсид Зебӣ ба тарафи Юнусбобо нигоҳ карда. пешопеш чида дар суфаҳои хирманҷой паҳн кунем, рӯзи дигар ҳамин ки офтоби қиёмро хӯрд, намияшам парида меравад, ҷавоб дод Юнусбобо. баъд аз бо ҳамдигар маслиҳат карда гирифтан, Акои Олим ва Одил Саркор ба фикри Юнусбобо тарафдор будани худро изҳор карда, гуфтанд, ки ҳамин рӯз ин масъала баъд аз бо муҳандиси зироат машварат кардан дар идораи колхоз муҳокима карда хоҳад шуд. Акои Олим дар давоми сухан ба Юнусбобо таъкид кард, ки асоси гап дар ташкили меҳнат аст. Юнусбобо, аз вақти кор пурра истифода бурданам лозим. ба ҳеҷ кас пинҳон нест, ки дар колхозамон дасти корӣ намерасад. хурду калони ҷӯйбор дар саҳро. худатон медонед, ки кори саҳро ҳоло аз мӯи сар ҳам бисёртар аст. гапатон ҳақ, раис, ҷавоб дод Юнусбобо ва бо нуги миёнбандаш ришу мӯйлаб ва арақи пешонаашро пок карда илова кард: ба умеди худо нашаву бутару маҳкамтар дор гуфтаанд. ҳа бале бобо. ба гап шарик шуд Одил Саркор, бо ду зону ба ҳузуртар нишаста. ҳозир дар тамоми мамлакат мардум ду дастро чор даст карда кор мекунанд. шартҳои мусобиқаро ҳам фаромӯш накунед. дар мусобиқа ку насиб бошад, дастамон ҳамеша боло мешавад, ҷавоб дод бобо. мебинем бобо, даъвои дигар бригадаю звенаҳо ҳам калон, таъкидомез гуфт раис. майлаш мебинем, аммо бовар кунед, ки ҷои якум аз мо мешавад. Юнусбобо
то рафт бо қатъият ҷавоб медод. барои ҷои якум боз як даъвогари дигар баромад. Медонед, Одил Саркор ба Мамараҷаби хомӯшшишта истода ишора кард. хуш канӣ, боз кӣ даъвогар? Пурсид бобо. звенои фронтии бригадаи ман, гуфт Саркор, ки сардораш Мамараҷаб мебошад. вай имрӯз звенои аз ҷавонзанон ва муаллимон ташкилдодаи бригадаи шуморо барои ҳар рӯз 500 кило пахта чидан, планро як моҳ пештар барзиёд иҷро кардан ба мусобиқа даъват карданист. Юнус бобо риши абрешимбарин мулоими худро бо ангуштонаш молида, як ба Мамараҷаб ва як ба Зеби хушҳолона нигоҳ карда гуфт: бисёр хуб, олам гулистон. Кани сардори звенои мо Зебинисо чӣ мегуфта бошад? Чӣ мегуфтам? Мусобиқа бошад, мусобиқа, бо дилпурӣ ҷавоб дод Зеби, ду миллаи мӯи аз болои сарбандаш чамбар карда ва ҳамбастаашро пештар кашида. охир ҳам кори мактаб, ҳам кори звено ин чӣ хел мешавад? Пурсид биби Зайнаб раҳмдилона ба Зеби чашм дохта. ҳардуяшам мешавад, ҷавоб гардон Зеби бо дилпурӣ. гап дар ғайрати аъзоёни звено аст. гуфти шумо, гуфти мост, муаллима, гӯён дусе ҷавонзанон аъзоёни звенои Зеби, ки дар давра менишастанд, фикри ӯро тарафдорӣ карданд. Одил Саркор баробари дигарон аз таом даст кашида гуфт: ғайрати ҷавонӣ ҷӯшзанад, кӯҳро талқон мекунад. азму иродаи муаллимаи мо лоиқи таҳсин аст. лекин ба кори вай ҳам ҳамаамон бояд ёрмандӣ кунем. дар сари вай як ғами пахтачинӣ не, ғами шикастурехти мактаб ҳам ҳаст бобо. Юнус бобо ҳам ба фикри Одил Саркор шарик шуда илова кард: лозим бошад, ба шикастурехти мактаб ёрмандӣ кардан ҳам аз дастамон меояд. кани Мамараҷаб додарам, набошад миёнро маҳкам бандед, гуфт Одил Саркор. маҳкам бастагӣ ако, гуфт Мамараҷаб ва як пояшро ба тарафи даромади чайла дароз карда, шартномаи мусобиқаи социалистиро аз кисаи шимаш бароварда хонд. мувофиқи шартнома ҳарду сардори звено ӯҳдадор шуданд, ки ҳар рӯз камаш 500 килограмми пахтаи хушсифат чинанд, нақшаро як моҳ пештар барзиёд иҷро кунанд. Зеби ба зери шартнома имзо гузошта, хандакунон оҳиста ба Мамараҷаб гуфт: ин имзо ҳам аз номи худам, ҳам аз номи командири қадрдонамон Осмохин аст. мана ин имзои ман бошад, ҳам аз номи худаму ҳам аз номи бародари ҷониамон Сафар командир аст, гуфт Мамараҷаб. ҳозирон ба кори мусобиқаи онҳо муваффақият талабида ҳардуро таҳсин гуфтанд. аз мобайн Гулбибӣ табақҳои ошро гирифта ба Юнус бобо гуфт: бригадир, акнун арзи маро ҳам ба раис фаҳмонед. боз чӣ арз? Пурсид раис. нонатон ку дар равған, аз ошпазиятон бошад ҳама миннатдор. дарди ин кас ҳам калон, ҷавоб дод Юнус бобо ва арзи Гулбибиро фаҳмонид. дар ин асно Умрихола ба Гулбибӣ ҳазломез гап партофт: дугонаамон бо як тир ду нишонро заданист. раис ва котиби ташкилоти ҳизбӣ аз гапи Умрихола завқ карда хандиданд. баъд Одил Саркор бо чашмони шӯхихандонаш ба сӯи раис нигоҳ карда маънидорона гуфт: аҷоиб чолу кампирҳо дорем раис. сину солашон ба як ҷо расида бошад ҳам дар рагу паяшон хуни ғайрат ҳанӯз ҷӯш мезанад. Юнус бобо ба Саркор ҷавобан гуфт: бепир марав, ки дар бимонӣ ҳарчанд сикандари замонӣ. гуфтанд Саркор: хуб майлаш, гуфт бибӣ шавад. талаби Гулбибиро тарафдорӣ карда гуфт раис: ошпазиро бошад навбат кардан лозим. ана садқаи аҳли фаҳм шавам раис, бо мамнунӣ ҷавоб дод Гулбибӣ. ба ошпазӣ ҳам худам ёрмандӣ мекунам, лекин дар пахтачинӣ ҳам
як бор ҳунари ин дастони чевари бибиятонро тамошо кунед. биби Зайнаб ба ин калонгирии пешакии Гулбибӣ эътирозомез ҷавоб дод: ҳой ҳой, оҳиста, дугона, боз зури беҳуда миёнро нашиканад. ҳама хандиданд. Гулбибӣ оташин шуда ба сӯи биби Зайнаб бо қаҳр нигоҳ карда гуфт: аз ёдатон баромад, биби Зайнаб, ин миён дар вақтҳои зоидаю поида калон кардани 4 писару 3 духтар нашикасту магар акнун мешиканад? дар мобайни ҳамин гап ба Чайла, писараке омада ба раис ва котиби ташкилотии ҳизбӣ хабар расонид, ки аз раён вакил омада онҳоро мепурсад. акҳои олим Одилсаркор бо аъзоёни бригада хайрхуш карда аз Чайла баромада рафтанд. Юнусбобо ҳам онҳоро гусел карда аз пеши Чайла ҳамаро ба кор даъват кард ва ба Зебию Мамараҷаб, ки ҳарду дар паҳлӯи вай меистоданд, муроҷиат карда гуфт: акнун ба ҳардуятам ҳам остинро болотар барзада, миёнро маҳкамтар баста кор кардан лозим меояд, фарзандонам. Мамараҷаб ба ин гапи бобо ҷавоб доданӣ буд, ки аз дур ба сӯи Чайла як гурӯҳ муаллимон ва талабагони синфҳои болоии мактаби деҳа меомаданд, ки ҳар кадоми онҳо бо худ пешдомани пахтачинӣ доштанд. ана, пахтачинҳои мо ҳам омаданд, хурсандона гуфт Зебӣ. гӯй ба замине, ки дирӯз ҷудо карда будем, дароянд, фармуд Юнусбобо. хуш гӯён Зебӣ ба пешвози одамони худ шитобид. Мамараҷаб ҳам саросима бо Юнусбобо хайрухуш карда ба тарафи звенои худ баргашт. Юнусбобо миёнбандашро маҳкамтар баста, каланди 5 килоии рӯпаҳнеро, ки дар пеши Чайла меистод, озод ба китфаш гирифта, барои обёрӣ кардани ниҳолҳои обталаби пахта, ки ҳанӯз саросар ношукуфта буданд, лаблаби ҷӯи калон ба пахтасор даромада рафт. ҳой умри холаро ҷиғ зад Гулбибӣ аз мобайни ниҳолҳои қариб як қадди одам саркашидаи пахта ба сӯи ӯ рӯ гардонида, Юнусбобо ҳам ниҳолҳои пахтаро аз решаи дилаш об дода парваридааст да. ҳа, магар кам меҳнат сарф шуд, ҷавоб дод Умри хола аз чидани пахта даст наканда. модар кӯдакашро ба синааш пахш карда парваридагӣ барин. бобои падарраҳмат ҳам ҳар як ниҳолро бо тасфи синаи худ сабзонид. рост, ана бинед, то қарибӣ решааш шох дода ғуза бастааст, ки кас шумурда натавониста ҳисобашро гум мекунад. нашуморед. ба гап ҳамроҳ шуд биби Зайнаб, ки қадди пасташ дар оғӯши ниҳолҳо пинҳон шуда буд, боз баракааш напарад. ба рӯи ожангзер кардаи Гулбибӣ табассум пайдо шуда гуфт: дуруст гуфтед, нашумор бисёр чин, беҳбудии корро бин, мегӯяд я садқа, гуфт Гулбибӣ ва боз чусту чолоктар ба чидани пахта сархам кард. ҳарду daстони вай мисли daстони раққоса беист дар ҳаракат буданд. ангуштони қоқи борики вай ба даҳони ғӯза часпида, пахтаи барфбарин сафеду пари қӯбарин мулоимро кашида кафашро пур мекарданд. вақте ки ин рӯз ҳам ба охир расида, офтоб ба паси кӯҳҳо фурӯ нишаста ва якта ситораҳо ба чашм афтодан гирифтанд, тарозудори бригада, ҷавони қоқина, аз як сар чӣ қадар пахта чидани чинакчиён, звенаҳо ва умуман бригадаро эълон кард. аз они мо чӣ қадар бошад? мепурсид бо бесабрӣ пахтачини ориятталаб Гулбибӣ. 200, ҷавоб гардонд бо шӯхӣ биби Зайнаб. 200 набошад ҳам коре карда аз шумо камтар набудагист, ҷавоб дод Гулбибӣ. аз они биби Зайнаб холаам 90 килою 300 грамм, ҷавоб дод тарозудор. шӯларо камтар хӯрда будаед, биби Зайнаб, гуфта ханда кард Умри хола. аз они худи шавлапас чӣ қадар бошад? пурсид биби Зайнаб бо орият. 41,
ҷавоб дод тарозудор. ба болояш шавлаашонро ҳам ҳамроҳ кунед, боз ба ман расида наметавонад, ҷавоб дод биби Зайнаб мағрурона ва ин гуфтаи вай ҳозиронро хандонид. Гулбибӣ ҳам хомӯш намонд. шавлаи маро ин қадар таъна надиҳед. Агар боз як даҳан зиёдтар мехӯрдед, пахтаи чидаатон 100 килои расо мешуд, хоҳарҷон. Хайр, имрӯз ҳисоб не. Кани пагоҳ баробар ба кор бароем, баъд маълум мешавад. ба ҳамин тариқ чинакчӣ бо чинакчӣ, звено ба звено, бригада бо бригада натиҷаи кори якрӯзаи худро андоза мекарданду баъзеҳо аз маҳсули зиёди меҳнати худ дилшод мегаштанд. дар ин гуна ҳолатҳо ҳам Юнус бобо ҳамчун дилбардору насиҳатгӯи ҳама ба мубайн медаромад. ҳар кас ба қадри ҳиммату ҳолати худ, рафиқон, мегуфт бобо ба мардуме ки дар охири кор сари хирмани пахта ҷамъ меомаданд. аз 7 то 70 сола ғами кори колхозро хӯрда, ҳамин қадар ҳам кор мекунанд, офарин. хайр, ки меҳнати хуб кард, дили дӯстонро марғуб кард. ҳамин тавр не Зебинисо духтарам? зеби ба гапдонӣ бо суханҳои самимона дили ҳамаро ба худ банд карда тавонистанд ва бо ҳамин барои равнақу ояндаи кор замина ба вуҷуд оварда тавонистани Юнус бобо мафтун шуда, ҳамаи гуфтаҳои ӯро аз дилу ҷон тасдиқкунон сар меафшонд. аъзоёни бригада бошанд, аз суханҳои ин бригадири мӯйсафеди кору ҷаҳондида мамнун гашта, гӯё болу пар пайдо мекарданд. имрӯз аз дирӯз, фардо аз имрӯз бештар ва беҳтар ба кор мечаспиданд.